Раис биё, раис биё. Салом алейкум. Шашлик буда, шашлик ака. Дидам. Э чанд пули шуда шашлик? Шашлик 12 сомонӣ ака. Чӣ? 12 сомонӣ. И ай гӯшти чи ай? Ай гӯшти гӯспанд. И гӯспанди ту чӣ мехӯрд? Гӯспанди ма? О. Гӯспанди ма раисҷон мехӯрд апельсин, киви, банан, ананас, икра, моҳӣ. Гӯш кун. Либосота пӯш. Пӯш либосота. Эй, раисҷон ака. Раисҷон ака не, барои хеле чизое ки дар гӯсфанд медодӣ, ту ҷавоб мегӣ. Не, раисҷон акаҷон, ҳозир ина биш як ду пор шашлик бу хай коре ака мешавад. Раисҷон ака илтимос. Ҳей, онҷо шинен ҳозир ду пор шашлик ака. Гӯспанди нав киштаги айда. Майли, рават кун. Рават кун. Рават кун. Салом алейкум. Биё ака шашлик дам, шашлик. Брат, сози тенҷи. Гӯспанди нав киштаги. Чанд пули ё? Чанд пули 12 сомонӣ. 12 сомонӣ. О, я порсиш 12 сомонӣ. А бача чӣ хел 12? Ӯ гӯспанди ту чӣ мехӯрд? Гӯспанди ма? Сарш медодум, ҳамин мусурка ба мусурка чарида гир мегашт. Тамоми ҳамин мусуркаҳои маҳалла. Ту бас ки ту дорӣ ту чӣ гуфтӣ? Мусурка ба мусурка одаморо киштанӣ ту иҷа биро, биё иҷа биё. Иҷа биро, иҷа биё. Э ака, э иҷа биё. Ака. Чӣ ака? Ака. Ду пор шашлик метун дар онҷа бура биши, ҳозир меоран акаҷон. Илтимос. Неке. Кора. Неке фаҳмда? Ака илтимос. Истироҳат. Фаҳмидам, гап нест. Мешавам. Тез биё. Ман вақт надорам, инҷа мешинам. Онҷо бишинед шумо. Бишинед шумо. Тез ки вақт нест. Тез. Хоб шуд. Хоб шуд. Салом алейкум. Салом алейкум, боби биё. Ин шашликҳо чанд пуле бача? Шашликҳо 12 сомонӣ боби. 12 сомонӣ. Арзонш кардам. 12 сомонӣ. Э, гӯш кун. Ин гӯшти чӣ? Гӯсфанд нав киштагӣ. Ин гӯсфанд бачам чӣ мехӯрд ки яки ка 12 сомонӣ? Гӯсфанд? Гӯсфанди ма? Бачам, бигӯ. Намедонам чӣ мехӯрд. Намедонӣ? Не. Бача бояд ки бидонӣ. Ин хеле намешавад, ҷура фаҳмидан дар кӯрак. Боби? 10 сомониш медодум, мерафт дар ошхона мехӯрд.